ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо спорт стилҳои новинкаро нишон диҳам. Бисёр хоҳиш шуда буд. ҳозир ками хел вақт пайдо шид, ба шумо анамихе навора пешниҳод мекунем. Анами намуд спорт стилҳои начосдор ҳастай. Нархошон 220 сомон, 200 сомон. Ана ин беначосуш 200 сомон, начосдоруш 220 сомон. Хулас иҷада чанд намудош ҳастай, калтаош ҳастай. И калта таракош чанда? Ана и калта таракош донада? Опту? 170 сомон хулоса. Ана ино чи? Донада? Донада тройка ҳастай. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, оиладор соҳиби 3 фарзанд, айни ҳол элитни директори компания Фаберлик ҳастам. Ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. Дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд. Шуморам дар ҷустуҷӯи кор ҳастен ва мехоҳед дар хона нишаста соҳиби маоши нақд шавен? Марҳамат дар ватсапи ман нависен. мо қариб 2000 нафар занҳои тоҷикро соҳиби кор кардем ва соҳиби маоши беҳтарин кардем. Ман тӯли 1 сол аст ки дар компания Фаберлик кор мекунам, соҳиби 4 та диплому, чандта чекҳои калон шудам. Марҳамат, шуморо муваффақ шудан мехоҳен? Ҳамин хел пулҳоро ба даст овардан мехоҳен? Дар номерои ман нависен. Ин ойлики 9 моҳаи ман аст ки ман 9 моҳ ҷамъ карда ба дафтари картам синимат кардам. Марҳамат дӯстони азиз, шанси беҳтаринро ой даст надиҳен. Ҳамватанони азиз, модарои азиз, мо фақат занҳоро ба кор мегирем. Фақат хоҳиш мекунам занҳо нависен. Кадоме ки кор кардан мехоҳа, меҳнат кардан мехоҳа, зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳа, занҳои меҳрубон, ман дар ватсап шуморо интизор мешам. Фақат нависен ки ман кор кардан мехоҳам, ман шумода кора сода карда, оддӣ карда мефаҳмонам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. 60 сомонӣ ира бинед, чӣ хел хушрӯчай вай дора. Мана айна ё чанд? 160 сомонӣ донада. Бинед чӣ хел бои хушрӯ материалаш аз брукша нишон медиҳам. Касоне мехай калтача пӯшидана назурдан, ино медонем материалашон замшай. 160 сомонӣ донада будай. Хулоса молодежкаи фасон омадагиай. Ана ин ба иҷада дарозош ҳастай. Дарозо чанда? 160 сомон бе начос донада. Ина бинед нукош 160 сомонӣ кензои фасон. Дер накунед духтарако, борои беҳад фасон омадагиай. Хушрӯ. И битесо чи? Начос доро? Ана ино 140 сомон. 140 сомонӣ хулоса начосдорои фасони хушрӯ. Ина ин поёнда ҳамхе и поён будагиё чи? 160? Ина ё 160 будиян. дӯстони азиз, ҳозир иҷада ман мехоҳам барои шумо вечерниёро нишон диҳам. Ина вечерниё чанда? 200 сомон дароза ё ки? ҳам калта дора, ҳам дароз. Вечерни анамхе платьяҳо 200 сомон. Ана бола будагиёш чи? Ин хеле вай дора ку? 150 калтая на? Каротки анамхе вайёш ҳастай. хулоса беҳтарин либосҳо баҳри шумо метавонед дер накарда дархост кунед. Инаи чанда? Не 160 сомон. Набинед 160 сомон. Остинаш 3/4. Хулоса ина бор двойкаи 160 сомона.